салом дӯстон, ман Лутфуллои азиз фикр кунам меҳмоне ки дар байн нишастааст ҳоҷат ба муаррифӣ надорад, чун ҳамагон репро дӯст медоранд ва шонемсиро мешиносанд. Хушомадед ба суҳбати мо ва меҳмони канории мо Умедҷон ҳастанд ки бо шонемсӣ ҳамкории зич доранд. Ташаккур барои омаданатон ва барои қабули даъват. Хуб, ҳамигуна як маъмулӣ аст ки мо шом бигӯем суҳбат кунем ё ки Шаҳбоз? Ба фикрам шон се ҳарфаи осонтар гуфтанаш. Бошад. Умедҷон бигӯем ё кадом хубтар аст? Ягон чизе лақаби реперӣ надорӣ? 94. 94 хайк дорем. Умед 94. Бошад. Ин аз 84 гирифтааст ё ки сини соли таваллуд? Таваллуд, бале. Хуб, шумо бигӯем ё ки ту? Ту? Ту. Хуб киришидам ба ту. Бошад. Хуб, шон ай Шаҳбоз чӣ фарқ дорад? Шаҳбоз будам аст ки фақат падару фарзанду шавҳара. Яъне ки масъулиятш зиёдтара, хеле одамда ҷавобгара, пеши хеле одамда ҷавобгара. Шон фақат як соҳиб дорад Шаҳбоз. Шаҳбоз. Хуб, яъне ҳаёти шон барои шумо писанд аст ё ки Шаҳбоз? Конечно, Шаҳбоз. Шаҳбоз, бошад. Хуб, умед, яъне бо кадом умед ном гузошта шуд ва бояд ба реп меомад ё ба кадом риштаи дигар? Яъне чӣ? Сабаби асосӣ дар оно вақте ки репро оғоз кардам, тасаввуроти хубтар дар бораи реп надоштам. Шояд ҳамин бошад ки ман намедонистам чӣ монам ном ва ҳамин сабаб шуд ки бигзор номи худам бестам. Бестам, бошад. Хуб, бисёриҳо мехоҳанд мисли ту реп сарои машҳур бошанд. Ба ҳамин касб пулдор шудан мумкин аст ё ба ҳамин касб зиндагиро пеш бурдан мумкин аст? Нигоҳ кун бародарам, мисоли оддӣ. Шумо коргори телевизион ба ғайри шабака ютуб шудагин. Мақсад чӣ? Мақсад ҳамин аст, бале. Пул. Именно моро сиёмка мекунем ба кадом хоти просмотр бисёр мегирад. Значит, сумкор на. Аммо каналҳои хеле надорем. Конечно, сумкор кардан мумкин аст. Агар махфӣ набошад, дар як моҳ чанд сум кор мекунед ва аз кадом ҳисоб? Ба ғарз аз ютуб. Бё, Умедҷони савол дар ту ҷавоб де? Ман шахсан аз реп ягон маблағ ба даст намегирам. Шахсан реп барои ман фақат як хобби барои кайфияти худ мехоҳам. Барои машҳур шудан, не барои ки ҳар кас мислака Шаҳбоз дар қади кӯча шиносанд, чиқади хелш монда шудагия ва фикр дар бадиш зарагия. Аз мухлисон монда шудан мумкин? Не, чихи ҳама ҳаракат, ҳама чӣ барои ёфтани мухлисе, чӣ монда мешавад? Аробакашӣ, салафонфурӯшӣ, дуздӣ, мошиншӯӣ дар кӯча ҳамаш рост аст? Дуздиша намегуфтем, гуфтам ҳамаш рост аст. Хай, ин ихтисор мекунем? Не, шукридор мон бестад, ҳамаш рост брат. Хуб, яъне аз ҳамин зинаҳо чӣ гуна гузаштан барои шумо даст дод? Душвор набуд? Ну, мисол як чия да, бисёри одамо насиҳат мекунанд ки ти имрӯз дар худ нормалия, ти имрӯз сумёвӣ, имрӯз худо додаита ҷамъ кар. Мисоли оддӣ. Тасаввур ки мегӯянд ки тра имрӯз худо дод ҷамъ кар. Ти имрӯз ҷамъ шуда ки худованд дар насиби ту ҳамин рӯз амрӯз сума мондай. Ту мисол хурда гашта тра насиҳат мекунӣ ки ҷамъ ки имрӯз худо додай. Мисол худованд насиби ту дар ҳамин рӯз сума мондай, пагай дигар. Пагада не. Ту ҳам сума имрӯз ҷамъ кун, пага дар насиби худованд намонда боша, меравад. Мехастай. То што чизере ки ҳавас мекунӣ, чизе ки дар дилтай, чизе ки ту мехоҳӣ, худованд метад. Яъне то имрӯз чизе ки хостед худованд дод? Бале. Чӣ нахостам надода мондааст ки мехоҳӣ то? Ну, иногда баъзе чизое ки надод ман мегуфтам ки худованд ман дар фалон чиза надод, не ки ба гузашти вақт фаҳмидам ки худованд ба хотир надод ки ба гузашти вақт айбуда беҳтар шавад. Фаҳмо. Аз кохи Тоҷикистон чиро дар ёд дорӣ? Чун аввалин қадам Якмин консерт соли 2009 Акмал Ҷумаев маро саҳна баровард. Ҳамаҷа якум консертам буд. Треки Духтарак ҷунбон. Аҷоиб ҳолате буд ки ҳеҷ кам мара намештам. Як бор саҳна баромадан дасту пом ларза гирифт. Ки боз ман мебурам чӣ кун мекунам, мара гӯш мекунам, намекунам. Даже баъд ман фаҳмидам ки ҳатто реперо худшон мара интизор буданд ба ғайри мухлис. Кушон чӣ хеле гуфта дар назари ва чӣ хеле метува. Ман якум репе ки Духтарак ҷунбон баровардем, 5 шидаги мештохтам гӯш мекардам. Ман як чиза нафаҳмидам. Ҳамин фазои реп ё худ репсароӣ, атмосфераи репи тоҷикӣ як замон бо Абада муноқиша дошти дар филармония.
бо илм муноқиша доштӣ бо Масир Исмаил ва ҳамон видеоро ки мо дар ютуб дидем, ҳамин муноқишаҳо чӣ гуна поён ёфтанд ва онҳоро мисле ки бародар хонди дигар бора? Ну, як шей, допустим, вақте ки одам дар ҳаёт гунаҳгорай, агар гуноҳ мекуна, допустим, мисол мегирем, ма бузбалат харобтар матрам мезанам, уже гуноҳ ай. Умеди дар назар дорем ҳарду хумо харобтар. Агаре хе бигирем, немайта камтарак фарбеем, ин қарак чанд сантиметр батан. Мисол дар берун матрам мезанам, умед хуш неста, як камега ку. Мисол и то, что гуноҳ кардан, худаш мисол як гуноҳ, допустим, вақте ки ман гуноҳма ба калом мегирам, и вообще дигар чиза. Баъзе вақт ҳолате мешава ки қати баъзе одам спорит беҳуда. Вот допустим мегӯ ки одам инами чӯбияй, меган не оҳан. 100 примериш биёр, ман як гапша меқапам, меса ки инами оҳанияй, хеле момента мести мегӯи ҳо оҳанай. Ту бахта медуни ки ам чӯвай, не ки амра мегӯи ҳо оҳан, мезани меравай пай корот. 2.5 яни. Розӣ мешавай 5 дарҳам, яки дар хотири ҳамон қати ҳисоб мекунӣ. умед чӣ назар дора ба ҳамин гуфта? Бо шонемси муноқиша буд ё ки ҳамкорӣ нав шурӯъ шуд? 2 сол мешавам ба фикрам ҳамкорӣ ки якум трека ами 2 соле ки ман модар рафтестан аз сестас қатъи умедам кас. сабаби асосиш шон қариб 10 сол, фаротари 10 сол дар реп ҳунарнамоӣ мекунад. Фақат дар 2 соли охир чӣ гуна ҳамкорӣ пайдо шуд? Умуман аввалин телефон, аввалин рақамҳои телефон чӣ гуна пайдо шуд? Тариқе ки шона ёфтӣ? тариқи душанбе рекарз вақте ки ман реп мехондам, акай шабозам ҳамон вақтоба дар душанбе рекарз дар назди студия офисшон буд, студияшон бошад, шиносои ҳамонҷо пайдо шуд, маслиҳатҳо пайдо шуд ки ака ҳамин хеле нақшаҳо аст, шумо чӣ фикр дорем? хайр розӣ шудам, гуфтам хайр мехонем бо мурури вақт, аз ман чанд қад гузашт, акай шабоз худ як трек хондем ки чанд қадар давом кардак да, имрӯз мехонем пага мехонем. Чанд қадар давом кард? 2 моҳ ба фикрам давом кард, акай шабоз ҷошепа накӣ. ин ваъда буд 2 моҳ ё ки тайёр шудани реп? бемор шудам. Не, як баъди додар гузашт, нарӯз гап тез мазам мегиреза, саломати хуб нест. Додаратон гузашт? Чанд сола буд, чӣ сабаб? Мебахшед. 3 сола буд, биёи мавзуда гап задам, муҳим нест. хуб ҳамин сабабҳо мешуд ки 2-3 моҳ давом кард, баъд акай шабоз гуфт ки ба хотире ки 2 моҳ 3 моҳ ки ҳамин нақшаи мо давом кард, ма амроҳи ту бо як треки дига мехонам. Хайр бо ҳамин хеле як бояд тайгаша кач падаркаш кардем да, бо як иззат треки осид. падаркаши дута хондем, ва ҳамин хеле шиносоии автомат, корхона, шиносои ҳамин хеле рафт. яъне шон дарав қабул кард ҳунари умеда? яъне ки нагуфт? Ха, ки мисол основной ай ҳунар да болотар ва дар одамо завқа мебинам. Инсонгаришона мебинам. Вот допустим мисоли гап мегирем ту дар чиво ҳунари зуд дорӣ, таланти возможност дорӣ, не ки мисол меои через катагӣ гап мезанӣ, ход эминем бошӣ братамада дар кунест ҳунарита. боша хоксорӣ яъне аз ама хоксорӣ мегам ку дона то ба хок наафтад кай қад боло кашад, сарбаландии одамам аз хоксорӣ буд меган. Хабрат аз ҳамоим одамгария. вале як замон як овозаҳо шуданд ки тавре гуфтем шонемсӣ гирифтори кадом беморӣ шудааст? ман як беморӣ дорам, ташна ягон беморӣ надорам, бемории манам яке ман хиёл мекунам беморӣ дорам, самоунушения масабай. Ходяро дил меҷихаяру зоб меҷихаяру гурда ҳама ҷо ба навбат дард мекунад, кадом больницае берам меган асабай. Асабай. аз кадом ҳамин ҳисоб шудани асаб? Стресс, гуфтестам баъди додар гузаштан. бошад. хуб, шуморо бояд 60,000 сомонӣ рептиҷӣ медод. то додани ҳамин маблағ бовар доштӣ? чун дар як навор инкор мекардӣ ҳамин чиза. бовар надорам мегуфтӣ. ки боварӣ буд ки то што омад аз сум метана, не ки ман намехостам бо рекламаро нафтам ки ман даже чиро реклама мекунам, чи майка мепӯшам. Типа нам қасума биги биган я варақ да имзомо мемонӣ. яъне бе ягон пешпардохту бе ягон боварӣ не? Тамом, баъд ман чиро бимонам? ҳамин буд мақсади асосӣ. баъд чӣ гуна шуд ҳалу фасли ҳамин 60,000? Нашид. ман гуфтам ки бия 30,000 шаб гиранд мухлисои ман мисол бесум будан тичини 30,000 гуфтам не. дар як навор гуфтӣ ки мухлисои ман 13 сола камбағал аробакаш сағира сабзифурӯш ва ҳамин тоифа мардум аст. бо мухлисе вохӯрдӣ ки бой бошад тақрибан пули зиёд дошта бошад ё ки туро сарпарастӣ кунад ё умуман ба ҳамин овозаҳо чӣ гуна гуфта умуман дар ҳамин доира чӣ мегӯӣ? Нехе, ака основное чиқа бигум ҳаст одамое ки мисол ина умед мара гӯш мекунад боя ку. умед боя?
А ты намедни. Бару чи ягани третий одам дастим, калиш нира пушким, не мода дар кунес, чи ба пушким бару ки спонсорай. Не, шхимат мисол ҳаст. Асос аудитория ман ба кадом хотир ман фикр мекунам ки ҳама камбағал ба хотире ки мисол чиқа бигум. Ман фақат дар бораи камбағалӣ бесум мехоҳам. фикри ма ҳамее ки шояд ту самимӣ мехонӣ, шояд ту ба дарди мардум бармехӯрӣ имрӯз. Не, ман мисол чиқа бигум, ин гап дуруға ки мо дарди мардума мехонем, мо дарди худмона мехонем. Ман вақте ки репер шудам мақсади ман чи буд? Просто ин фикри худма озод баён кардан. Ман то ҳозир ай қафои читка сир накардам, ай қафои стил сир накардам. Ин пробежка бихони исус не. Ман мақсад дар реп як чизе ки гапе ки дорам амра брорум мусики да ки бишнавандаш. Вот допустим бародари барбара мегам хеле пробежка хондан, давидан, ман дам чу дар кор нест. Заҳмат мекашӣ яъне сидқан. Тачне бисёр заҳмат намекашам барои чизи навигари тарзи хондан ма стил ма нав кардан. Фақат як хел мехонам, главни гапома нав мекунам. Мара гап ма бишнавам. ҷавҳар ҳаст охи дар худо додааст, барои ҳамин заҳмати зиёд дар кор нест. Ну аки ман 100 бор шукронаи худо мегӯям ба ҳар чизе доштам. Хуб, савол аз мухлисо аст. Кароли репи Тоҷикистон ки аст ба фикришон? Ба фикри ман? ё ба хостаи ман? Не, ман фикр мекунам реп тоҷикӣ карол надора, ҳоли дар бисёр ҷо мара кароли реп менависанд, не ки гуфти рӯзо ки отрицаю брат. Баро ки ман кароли реп буда наметавонам. Шояд дигаро тура кароли реп медонанд ки ҳамин саволро пешниҳод кард. Амихе мухлис фикр мекунанд, не ки ҳар як репер ба мухлиси хича каролай дар реп. Ба ҳамин хотир ман кароли реп буда наметавонам. Агар ихе бигирем аставнои кароли реп, мастер Исмаила мегуфтанд. Ай даврое ки мо репер набудем, Исмаила гӯш мекардем, тоҷик бача ё ки салом бача ко номи ма Исмаил. Агар не ки дар дасти ман мебуд интихоботи кароли реп, дاشتم من فکر میکردم ماسر لباس، سلیم، اسماعیل، امیورا سازوارتر میدونستم. ایماده و سازوار نیامده مهنتی بسیار کردگی آدم وای. ما آدمی که چه بگم مثال یک سوال دارم که فرقیت بین نگاه کن. تو چی فرق کرد میبینی باید آدمی باسواد و بتقدیر نه که بسواد و بتقدیر؟ یعنی بسواد و بتقدیر شاید زندگیش برده میتوند یکون جوهری داره که همراه باشه. من دیگه کدا فرقیت مثال ما یک آدمی بودم که случайно راهگذاری که вот مثال допустим нами рэп да ҳама гонка кадеста велик да пошун рафтеста вот допустим он грай да ки гонка дорам ман случайно ая раҳи дига ай мобайни раҳ кушидам дромадам ба вайво да пештар ҳастам барои ки ман мобайни раҳ дромадам так ман да рэп накардам ягон хизмате ки ягон чизе накардам ки дигарон накарда бошанд вот допустим телевизор да баромад кардан газета да рэпа бировардан ира ба 84 кард рэпа популярни да байни халқ абада кард основной рэп якмин боре ки паншид мухлиси хича пайдо карда витоша мастер Исмаил кард мазмун дровардан да рэп матнои хуб слим кард лабас кард ман да рэп ягон коре накардам ки дигаро кардаги набошанд ноиша намедонам барои чӣ мастер Исмаил гуфт ки мухлисоишон фанатанд денеги гапи чӣ менорад ду мақсад ҳаст мухлис ҳаст фанат фанат одаме ки допустим умед аймада зур бихона ба мухлиси мара ман зуру худ видно ки ами аймада зур мехона не ки мара намепартуя барои бошад додари ман бисёр фанати шонимсӣ аст баха 94 рон кам фалш мехонад ва дар як консерт рафта буд консертишон кохи ҷомеӣ ки ҳозир нест дар онҷо як ҳодиса шуда буд ба ман нақл кард ки аз сценария ноутбук шикаст аз сценария биромадан ҳодиса ба чӣ тамом шид ҳодиса байни ҳамин тамом шид ки дар зал касе шидагӣ буд дар телефони мухлисон шумра задем либо фонограмма либо живой либо бемузика таваккал ба худо консерта гузаронидем барои чӣ ҳам ҳодиса рух дод либо ноутбук шикаст шикастан тачни ноутбук шикаст об рехтагӣ дар болош и плюс записка қатӣ ҳамаи сабто буд ҳама ноутбук шида ну записка угрожат карда живдан да типа таҳдид как доказательство да не ты концерта мегзаронӣ тарӣ мекунем шумо маълум накардед ки кор мекунад ки дил мекунад братан аки дил дур мерафт ман шарт нест мумкин ки одам боша одаме қатӣ ки ман дил дур мерафт ҳозир ман қатӣ мешмея ҷо нон намак мехӯрам
ноутбука бародар душманҳо шикастанд. чиқадар нарх доштам ноутбук? Гап дар сари ноутбук нест, гап дар сари облом шидани консерта. Не хай ман пули шонемси чиқадарам хуб барбод рафт дар сари ноутбук? Гап байни хумо ноутбуки ман набуд. Аяду дар буд. бошад. шонемси бузургтарин репсаро дар Тоҷикистон дониста мешавад ва суолам ин аст ки то ҳол студияи шахсӣ дорад ё не? ман оя бори дига мегум ки яъне ки бузургтарин репсаро гуфтен бо ман бори дига мисатрисат мекунам. ман дар реп бузургтарин аст, ман дар реп чӣ кор накардам. фақат як чизе ки иззат дар дасти худованд қичае, дар касе ки бихоҳам метия. чизе ки худованд маро дод ба ҳамон хотир маро гӯш мекунам, бори ки иззат дар ман худованд дод. атак шуд ман мисол дар реп дистам ки ман ягон чӣ нестам. то что не ки ман намедонам ки чӣ ба мухлиси маро арман ка чӣ ба ай дигар репер будам мухлиси ман бисёр ай. хотя пура репере ки ҳозур мехона не ки аввалаш ки ман шигр мегӯям ки қати ман не ки инак дахмам ҳайрон мешам ки чӣ ба мухлиси ман буда бисёр ай. ха мухлис шояд дуруст мегӯяд мухлисо гуфтам. ну по-любому мухлисо маро ай хидмда хубтар намедонам ку. бошад. хуб бештар дар репҳоят насиба мегӯӣ? мегуфтам. бале якчанд сол пештар яъне ки чӣ мафҳум дорад ами пайвастагӣ? ки аст? насиба як духтараке ки ишқи аввалӣ мебигем. ман хиёл мекунам ки недостоиниҳо номшона мегиранд. достоиниҳо хонада дафари мо брат. недостоини номуш дар репа. чаро ҳамин мафҳума мардум имрӯз гирди забон меоранд ки ёли зан бигӣ баъд ақибаш 10 реп мебурӯяд? чӣ зан бигӣ? дахело мегӯянд ки зан бигӣ эҳтиёт ки ақибаш дар реп 10 яъне ки аз пушташ 10 реп мебуроранд. чӣ маъни дорад ами гап? ман нафаҳмидам. ну маънош ӯ ки допустим ти аз зан мегирӣ я репер дига ошиқӣ буда баъд репа сар мекунад ки ҷони ман та шукади маро пафти карди. бошад. 19 март чаро ҳамин рептро машҳури Тоҷикистону фаротари Тоҷикистон кард? ну беҳад репи таъсирбахш буд. ман клипаша дидам, воқеан таъсирбахш аст. шони аввал аз шони имрӯз чӣ фарқ дорад? яъне тақрибан 10 сол пеш. шони аввал репер буд, шои музира бизнесмен ай. тамом. уш ай таҳдиди сидқан барои мухлис мекард, иш ҳунарша фурӯхтестай. бад аст ҳунарша фурӯхт? бале и шони музира бад ай. баро ки вот допустим ҳозирашта ман аввал фикр мекунам ки кадом реп чӣ қадар реп хонем ки просмотр бисёр бигира мисол сум кор кунем. ҳозир сари ҳар як репер дар ман фикрай. замона ҳамишид. аввал чӣ хел буд? аввал чиста пацан чӣ қадар ошиқ сухтагӣ як ададас короче ман мурдум барот. шояд Публично ҳамега Покистон барои пурсида шумо масалан барои кам ҷунашон давар надорад. Публично гуфтанд ки мо ҳозир барои бизнес кор мекунем. ну ман хела ки чӣ хел бугум ҳозир ҳама хичон медонад як каси дигар миша доказат карда метавонад. мумкин ки мухлисон маро ба ҳамин хотир қатъин бошанд ҳурмат кунанд ки ман қачон откритие ошкор мегӯӣ яъне. фиреб шумо мекунед. шояд 10 сол пеш тасаввуроти пул кор кардан надошти дар ютуб? не 10 сол пеш ман камерачӣ будам, туй мегаштам, оператор будам, устои компютер будам, як галах надоштам. ҳозир то қариб 41 ҳунар яъне дошт? 41 ҳунар дошти? 41? 39 тавдра. хуб мошин дорӣ ё пиёда мегардӣ? пиёда. барои чӣ мошин надорӣ? штрафи пиён қабдан буланда. не мошин барости гап ҳай карданам наметавонам, завқам надорам. яъне ба ӯ хотир завқ надорӣ ки шояд баъзан сархуш мегардӣ ки нақапангаиё? не аки бисол чӣ хел бугум ҳушёр кам мегардад? не шуки кеста хар даврои пешоам хез вақте будоз як ҳар рӯзе ки баъзан мегӯям ку баъзе саломатиҳо баъзе вақт бемориҳо не баъзе вақт бемориҳо барои накардани гуноҳ мода сабаб мешаванд. инакда ман фикр мекунам хурсанд мекунам беморӣ омада аст ки ба бетарсам спирт мекунам ки ман будам ман ҳаром намурам. хай пешай ҳама одам бояд фикри мурдан шавад. ав давра одам ту мисол когда ты хурсанди ты дар фикри мурданат нестай. тури вақте ки ты результат дӯсти корот ҳамаш мошин рафтиста ти абур намезана ки дасар ки ти яки мемурӣ мехӯрдӣ мегашти кайф буд. ани ки ӯзи
Sigur, pe piva, eu chit, jak vara mea bine, doamne, jak mai ne-am rămas de mezana, mama sa, nes. Inakda bază bemori ho, moda foi de adora boakne. Mașa duma în bemori, da. امو یگوار پیوا مثلا میتونه باعث شوه که بیشتر الهامت میاد و ایجاد میکنی Як чиза самовнушение. Вот, допустим, ты хта, окей, агар, ты мисали габ, мисал, спортсменти, yoki допустим, бегем грузчик кормекни, ты бу, не кадар хтара, что кита агар рона сой доза хокни сойти нехис рона сарай ход бхези, ты гарин ямрус хта ба квати хилмекни, хама кормекни. Когда мозг дамся принимать, как там кормекни. Морам, ам хихлуна фремекни, ки вахте ки одам пионай. Итари зурмена, саутари зурмена. Не, хамаш дурога, хама и муха мунафре мекни. умед менуша ё не Мекаша. мекаша нома аробачи бошад хуб дар кӯча мешиносан масалан аз дур шон гуфта дод гуфта агар файрод кунад чӣ гуна инсон худаш ҳис мекунад Авал, да, куча бешсам аге, мисал, авал зур брат. Я хеда, дарака, шон мега қати суда мега вай хасанира мембри. Чил ҷура эта падрият мебин, и ноҷа да қадима ка сурат гирифт. Аввалаш ҳам бихела. О як аз шон мега дара хирсан меша, и мара ка ҷои файродор. Мегтага ҷумра овози я рэпер мешнави ва мара мекова. Оз нахи, мисал мера мефами ки иди кас шпай пуша кесе шона эс. Уса ме ҳаракат мекини ки гӯё нашниде рафтесте дара. Дагон ҷо рэп монда, ге сарат хам мегзари. Короче, аввал ҳама орзу дора ки дарах бишносанаш, қачиш сурат бигиран, файродиш канар аврода, автограф бигиран. Баъд яке ҳамин кор шид, баъд бо мо кепка медозем риш мемонем аж ки мисля ки моро дарах нашнасам. дар ҳамин сурат ҳам мешиносанд хуб як замон одатан ҳар як рэпер мақсад ба як намуди базии зав дорад. Масалан бисёри рэперҳо фақат тарафи бокстон мекунанд, тарафи боядисправили ба ягон намуди варзиш робита дорӣ, наздикӣ дорӣ, завқ дорӣ. кадом намуди варзиш Кадом намуди варзиш? Мисол? Чизе нағзда ма ранги варзиш ана да варзиш неста. масалан чӣ ҳаст ма мисол залекида машқ мекунам. Некпро ай даврон ай бародармон. Зале ам машқ мекунам. качатса Бале качам суда. Мисали футбол, ягон чиза дорӣ? Братан, инакда ягон вақт бозӣ кунам футбол варатариста мемонам. Хеле футбол не тамошо додам. Масалан бозии ҷамъ. Бозие кира тамошо мекунам. Мессира, Роналдора. Баъд дозира Салах. Кадомиш барои ту Муҳимтар. Ну мисол хеле дай дикас доран чизое ки як дигараш надорам. мақсад ҳар чӣ барои ту баргӯрад. Ну мисол чиқа бигум. Ман дикаси ягон чашои футбол намедонам, ба хотире ки дар як давлат дил шоҳ будан наметавона. Даврае ки ман футбол тамошо мекардам, давраи пеш буд Роналдиньо, Роберто Карлос, Батистута, допустим, ташина футбол буд, Фиго. Намедонам ай кадом мисол, ну до сих пор ман ягон футболиста ба Роналдиньо алиштая мекунам ҷоша. До сих пор. хуб ба гуфти худат дар аввал рэп барои шон мисли питса буд чӣ мендорам Мақсад рэп як питсаи тайёр буд ки дасти шон дабад, дасти ман дабад. Баъд хеле ба гузашти вақт ин чиза бояд одам ба сознават кунад ки рӯз ба рӯз сиз шидеста. Ғалтидан аистатус беҳад қинай. Не ки одам бояд амисо ба кала бигира. Ҳоло чӣ хеле ки аввал рэп як питсаи буд ки целиком да дасти ман буд. Допустим на питса, мисол питса, не кусок шуда ман монда, иша и гирифт, иша о гирифтан, иша шумо гирифтан, хеле тақсим шид. Вот, допустим, иса Барон Райдер, Хезеалот грим медора, иса Степа грим медора, иса гуфти гапо Ахтим грим медора, иса да бодигат, ози рэперои зур бисёран, беҳад рэперои хуб бисёран, ба ҳамин хотир авторитет обрӯи рэп як питсаи буд ки да дасти ман ҳозир тақсим шид. Ҳатто ин чизо дар ҳама агар доди худо мумкин намебуд, рептиҷи шаҳуӣ намекард, до сих пор питса да дасти ман мемонд. Не ки барои чи Роналду Месси пешкафтон бахши мисол базам. Медонед, ҳар як ҷода мақсад ҳози ҳам замони ҷаярки детатса шоҳад, масалан шушта гуфтем Роналду Месси шоҳад. Я шумо мумкин қабул накунед. Присем вожден пеши Исмаил ки бахаш то чор қати шон эмси, ранги Роналду Месси рафтасан.
یعنی در یک کشور دو شاه بوده میتونست. نه نمیتونه با همین خاطر نه کارولی رفت نه وقت خرج شد. نه ما اگر درباره کارو نه مثلا شما در با او رقابتی پنهانی کرده میتونه یا اینکه رقابت پنهانی من دوره پیش کردم سال 2012 دوره که من نامم پیدا شده بودم دوره بود آوازی نه آوازی سلام علیکم یگون وقت میشینیم در یگون جو و همه کامنتارهای شما فقط مخلصا هفته تویش فقط از او را اکای شما حتی بخواه سلوک کنه که مخلصای بخواه اکای بخواه شما سلوک کنه یعنی مثلا ایده پیدا نشده بودیم که ما خطی برخم مسیر که گفتیم باید ترک تیار میکردیم در ما ویدیو کردیم اما متاسفانه ما آمدم بخانه بود بخواه اون من هم خیلی دیگه جوب نداره جوب تو نگه نکیالی بینیم میکنیم بخواه بارو داره برای از ریب رفتن ناگهان کنار شدن ستاره ها هم که غروب میکنن چگونه تیاری میبینی؟ هستی همون تیاری هست که مثلا روز شون هم غروب میکند؟ هیچ سامان собой چیز естественно مثال ما گفتم که هر یک گفتی خدار یک ستاره غروب داره با همین خاطر ما باید چیز تیارم اما وقت ما تیارم که برای که هر یک مینوت میتونه شده مومنتی که یک کسی دیگه پیدا شود یک کسی دیگه زورتر خوبتر نه که با یک چیز دیگه را فکر میکنم که گفتم که عزت داده سی خداوند چه چرا 12 سالت هیچ کار پیدا نشده؟ بله چه 12 سال 12 سالت هیچ کار شما نگذاشته من از سال 2012 میشناسم نامم مشهور شد نه همون وقتی که توی گیم که از زندگی عاشقی میخوندی زندگی میخوندی خیلی کاری بود نه گفتستم که خیلی مثال ما چیزی ندارم که دیگر اپیرو نتونن کرده همه کاری من دیگر اپیرو کردم میتونن ما گفتستم که گلامی ما خیلی میکنم حرمته این عزت دست خداونده حرکت ده ما مثال تصور کنید یا ماشین میگیری ابروی ما مخلصه صاحبی ابروی ما صاحبی شون اساس مخلصه بگیم صاحبی ابروی که من دارم داره یا ماشین میتونه دپوستیم تو ده نه رئیس ته ده ماشین میتونه میگه هک که ما در کرسی زنگ میزنم بیا مرا فلان جو بار خدمت میکنه هم خواست راست زنگ میزنه تو میگوی نمیتونم میتونم بفهمم دیم روز زنگش میزنه میگو که من کم تر زنی تو ما که بدتر میام بدتر نمیام میگوی نشید خیلی بار دو بار سه بار گپش نگی لبای وقت میتونم ماشین دستی تا بگیره دیگه کاستا بتا ابروی که مخلص افطاریته که دما باور کرده است پردگان مونند یا ماشین است که مخلصم که ما برای خدمتی بودیم واو وای خدمت مخلصانه که وقتی خالگی دم ماشین خرید تاکسی میزنم سون کورکستان در پلنت ویدیو در یوتیوب میانی خب سخنهای رپ میخونید چیزی که میخونید از کجا تولید میشد و ایده از کجا میاد اون کدوم وقت ایده допустим кам троллейбус кстати бугар на реперо идея бисёра не серьезно троллейбус да мисля хамера я кампирак медро допустим карта надро ё карташ пул надро не троллейбус пул чикате با کارتش пура удам мекина мебинам сумала рушана хемекина охай кухармати калон соло هم بچورا مونگی که سوم داشت عیادش برومد امی ضرور اوزی بشینه یک کسی یا بر کارت تا بشه یک سومون 60 درهم یک سومون چیدم ترانم بکشه یا برام کارت تا دادم یک سومون 40 درهم رو 20 درهم یک سومون 20 درهم میدم ترلبوس یک سوم ترلبوس یک سومون او خیلی ما مثال گفتم примерно کی مثلا قسم هیچ کم نمیشه اگر допустим تصور کی واسه любой تشارص در رژن داشته که باشه ای تای زمین قرض میکنه گل میخره میشکم میخره میبره ای تای زمین خود بدونه که عروس خیریه با دیگه کس قطعم کم گپ میزنه بیام عروسم پولی ما شفتم دای تای زمین پیدا میکنه نه کی یک گودم میکالم سول دا اتوبوس یو چای ما اوچای که من اوچای کشید اوچای ما میشه یا روز اوچای ما دام اتوبوس میشتم مونگی که ما دست یک حساب بیرون دست اوچای ما را بگیرم روز اپای ما میشنه روز خواهری ما میشنه روز خالای ما میشنه روز پدری ما میشنه بله یعنی از گفتگو برمیاد که شون با ترلبوس اتوبوس بسیار میگردد یا که یک نو خیلی بعضی وقت میرم میشناسن در اونجا یگون با پول نبردن کارتات نزن خیلی نه خاک ما کارت ندارم بچه‌ام دارن از کارت ولی میگیرم 10 سومون خب با کدام ژانر موسیقی شون توجه دارد و کی رو گوش میکند اون обше موسیقی با همه ژانر موسیقی با کدامش شش مقام روی فلک موسیقی است نه یک راستی گپ допустим
иногда ма мехоҳам открито бошам баъзе вақт санъаткорҳо мешинанд ма устод фалонира гӯш мекунам шашмақом хело ба ман писанд аст нами дуруғай бисёр просто ки лишь би да телевизор нишон шудан дуруғай не открито амра ма гӯш намекунам шашмақом учи ну иногда кира гӯш мекунам ягон ғазал мемонам ку нахт мемонам иногда вақте ки раҳи дур рафтаиста аввал минус мемонӣ қади пацану реп мехонӣ хида дар мошин безор мешавӣ фаромеша баъд реп гӯш мекунӣ асабот мешава кун баъд бо мекуши ягон нахт мемонӣ баъд роҳат када меравӣ ба не вообще тарсида ки шофёрам хона баракатид мисол ҳамин ҳолатода ман нахт гӯш мекунам дигар ҳолато мисол реп гӯш мекунам репҳои аз худата гӯш мекунӣ баъзе вақт гуфтаистам ки иногда мошина ба ҷо бошам ҳамакаста мемонӣ гӯш мекунӣ зур хонда мерӣ ҳамихе а так бисёр баста оксимирон шонемсӣ ҳамун қудрате дорад ки ба худ додатон навҷонина яъне критикават када метавонӣ кадомира ну ман ҳамин чиза дучи не ҳамин умед ояндаи умед оянда медони агар ман меҳнара дошта бошам бисёриҳои ман хафа мешавам ман фаҳмихотир ҳеҷ каданам ояндара ҳеҷ кад намедонам мисол вақте ки ман хидм навре пасар кардам одамо да ин рӯзеда ки ман расидам да ин рӯз расидани мада на орзу дошта на боварӣ вот допустим мера немегум диди ки пакай худованд додаши чӣ медонӣ агар ҳоз бигӯям ки ба умед худованд додагӣ алакай метавон барои ки алакай қадамҳои аввала гузоштааст умед мехайд аки хеле худованд ки дамета чӣ хеле мета и яъне бетад пагад азиз ина қадами қурбон нест мисоли оддия бача ютуба талхаша кафун хати мино тим боде ин мино шуда заман бисёр я одаме ки тесам ки худованд яке мета я вақт ютуб фурӯхтадем публично бо видео кардем таътил намасоли нафа не ура нафурӯхтем мо а ютуби мариро фурӯхтем ӯ ютуба мансур пеш мебурд баъзе вақт клипҳои мана мерафтак ӯ сумаш хайрия да мерафт не хуб шон дар ҳамин фурсате ки реп месарояд аз ки таҷриба мегирад аз кадом репсаро ма мешанагум хуб мухлисон савол доданд ки масалан ҳамин аз ки ё як каси чабо гарени мегирад ё дучи нагем таҷриба ҳеҷ ка таҷрибаи ҳаёт устоди ма вақта як замон гуфта будӣ ки аз реп меравам тақрибан соли 2015 буд нашуд рафта вообще ниати рафтан надоштам не ки ман гуфтирсо должен будам будӣ яъне бояд меомадӣ не ман бояд ай реп мерафтам омадам ба реп ҳама вақт ҳаваси ма буд хайр суд бар ман бисёриёро тамошо мекунам мисли худат ҳамун бадуҳатан гуфтан дар як ҷой нишаста бадуҳатан иҷод кардан наметавонам ман то ҳол бовар надорам ки шон ҳамин равоқата дорад мо метавонем як лаҳза як фурсат нишасти моро ҳамон батл карда бошед як дақиқа фристайлио ки батл намедонем брат гуфта бисёр одам бовар надорам ман бовар надорам чӣ вақт бовар надорам чунки бале то ин дараҷа истеъдоди баланд доштан як пештар шуяд на то что пешаки тайёр мекунам хак мумкин ки умед ман ҳамин гап офтаги боша кам ҷамъхири савол метавонам не пешаки тайёр карди бошам не ма бовар мо саволоро ба умед нагуфта будем хай гуфтаге ку дар куҷо мешавад шикали примерно не ҷои макона мо интихоб кардем баъд як соат пеш бовар кун гарчи бовармам накли намешавам рӯ афтода нигоҳ карда рақами 50-60-70 кичиндагӣ да папкаи пешмон дута ба навор гирифтестан ҳардумона вообще мада дар кор нест ки ту бовар кунӣ ё ки не пурраи одаме ки даи душанбе ё умуман дар тоҷикистон мекунам бовар мада фақат як касай худованд бовар ма хоҳиш мекунам ама каф кунем бовар кардам даст боло кардам ки чӣ дигар шид типа як мухлиси ман зиёд шид чанд мухлиси наоро ҳама мебинад як нависандаи бузурги тоҷик исмаша намегирам хуб як замон гуфта буд ки агар шонемсӣ ба адабиёти классикӣ ба адабиёти бадеӣ ворид мешид шоири хубе мешид барои чӣ ин гапа гуфта буд ман ин гапа якумбор мефаҳмам бале мо ин он шахсе гуфтааст ки дар адабиёт бисёр мавқеи фаро дорад бисёр шахсияти мӯътабар аст ва чизое менависад ки аз ин репу аз ин саргаҳ хеле канор аст
аммо гуфта будам ин гапа шонемсира мешиносад адабиётчӣ дар зали калон дар як нишасти иттифоқи нависандаҳо дар байни ҳама шуда шояд исмашам гирифтан ҷоиз нест. бихай мисол чихе бугум вот мисол мегам ки хай навоз мегирем ина нигоҳ кӣ таваллуд шидӣ ина вот нами кругадисти нами тасаввур ки даниёй нами микрофон ма тим таваллуд шидем нигоҳ ки гирди мода чандта дарай мора гуфт ки ҳар як дара ҳуйки надара ҳуйка бин чӣ гапай неки надро бин маъқултай бидро даромадӣ абра нагашта биромада наметунӣ ма ами инами дара ҳуй кардам инами дара ҳуй кардам даромадам дарай қафон пӯшидам ай дар абрат навоӣ намеша и дар ҳуй меша неки гуфтам ки вақте ки раҳ тамом меша неки круг абрат намо мерем амуҷа ҳар як омада ки мерава неки уже мо даам бираҳем ҳа бача ман ҳозир бу таъриф мешавад ки дар давраи мактаб ман нақл кунам фанҷ мегирифти фақат ну хай фаннои беҳтарин забон адабиёт таърих беҳад хуб мехонам шеъри профессионалӣ наменависӣ ну мисол ҳар як ман синфи 5 будам мақола менависам дар газета о мерафт ки ман як сол пеш мактаб рафтам яъне ки синфи 4 да ё ки шеърам навистагӣ будам кӯдак будам мисол баромадам мешид чӣ баромада чиза ки мешид дактардам линейка дама гуфт гафо бабин меган тентакай бале кишта гуфтан не тузури манам я варақ шеър аз ёд мекунам меравам вай модари ман ватанам шумо маҷихта сар меган хондам мегирифтам бе остановка як ҳамсифатонам синона нақл кард ки як вақт мо дар мактаб куҷоиро дарбидем мо намедонем биём тимора кишимрад хуб бошад падори мактаба як замон бо таъмина одинаева қариб ютуба тарк монда будем ҳамкории бисёр зич буд ҳамин ҳамкориҳо дар нисбат ба дигар ситораҳои шоу-бизнес чаро нест ва ҳамин ҳамкориҳо куҷо шуданд ҳамин ҳамкориҳо асад фоизи апай тахмина мада този апаш мегумарам мач мекунам любой вақте ки сухан кунам мо мерем хизмат дарем любой вақте ки туи хеш тавори ман хизмат мекунам беҳтарин инсона ҳамкориҳо манзури ман ки ҳамкориҳо бо ҳамин ситораҳо кам айниҳо модар шаид дуниё гузашт аввалан худоро мачик намегум ва баъдан наме ки чӣ хел одаме ки ғам дора ҳозир ман хезум аз студия барам ки биёбурем қади ман байд мекунам а так тахмина беҳтарин инсона тахмина ба духтар буданаш маро мардак медонам бо кадом орзу дошти ситораҳо орзуи ситораҳо қати ман қати ки шиносои суруд қати апа фирӯза хондам бале фирӯза қати хондагим ма баҳодури ғафурзода ситораҳо ҳамин кас қати хондагим мо маҳтоb нагуфтесин хуб ақидаи шумо дар нисбати фаъолияти имрӯзаи бах 84 бах 84 ҳамчун инсон беҳтарин инсонае ҳамчун репер як репере ҳаст ки бигем репа ба телевизион равардагӣ одам омад фаҳмидем мо бисёр акнун фаъолияти ҳозирашам мебинем чаро бах 84 қариб 6-7 соли охир қариб ки ягон соати хит намеша ба фикри шумо ҳамчун экспертире ман братан тасаввур ки одаме ки худаш сурдош охир вақто хит нашиста чихел каси дигар метавонад бигӯяд ки чи ба ӯ хуб нестае ман хил ман даже намедонам чи ба вақтои хит фикр кунам ман хит нестам не мақсад ҳамчун эксперт фаҳмитаме ки барои чи кадом музикаҳо қати бах 84 зуд буд ва кадом музикаҳо қати мақсад ну допустим не ман ҳеч гуфта наметавонам гуфтаистам ман хил ман намедонам ора ҷони мо ҳаст читка ҳаст подача ҳаст агрессия эмоция не хеле чизо ҳаст овоз гуфти гапо дар маҳфили булбуло мазоқ омака тарбияи шогирдо чӣ гуна имрӯз ба нақша ҳаст надорем шогирд умед чи умед бародаре шогирд не кӯшиш намекунӣ шогирд тарбият я бошата шогирда хурдем ям махфӣ аст ки ки аст я галат адгире уже халқам медонам интернетда прайкур аз буру суҳбати чанд лаҳзае ки бо шонависи репсарои машҳури тоҷик ва умедҷон ки дар ҳамин ҷода нав қадам ниҳодааст доштем агар қобили қабули шумо бошад пас шод ҳастем набошад дар суҳбатҳои дигар аз паҳлӯи дигари зиндагиномаи шонависӣ барои шумо қисса хоҳем кард хайр
زنده و سربلند باشین، نه خیلی خب متشکرم. سلامت.